духтарои хушрӯ, салом апаҳо, салом дузандаҳо. Духтаро, дар ҳамин видео ки ҳозир ман ба шумо пешниҳод мекунам, духтаро, тарзи намхе духтани халатик, ранги халат абая мехоҳен, агар хоҳен пеша метонен кнопка зада анамхел то поёна, агар нафоратон просто анамхел мешава кира ай болои анамхе майкача туникчаотон пӯшида манамхе халатак мебиёя. Бутичкаи релефни дора, ҳам ай пеш, ҳам ай пушт. Остинош духтаро мана хеле духтагиай. На то хурдаст мана секунҷай остинош. Манам хеле бе остинош. Остини дароз. Шумо ҳам метонен духтаро ҳамира будузен, духташам қа осонай. Ман аввал дар коғаз фаҳмондагиём, баъд бо пораша нишон додагиём. Тарзи духташ беҳад осонай. Метонен тамошо кунен. Духтаро, боз дар бораи курси онлайнӣ гап заданиём ки ин курси якум курсум тамом шидестай. Насиб када боша бо аз 1 ноябр курси дуюмаш сар мешавад. Набор ай 25 то 30 октябра набор сар мешавад. Насиб када боша 1 ноябр бо курси дуюма сар мекунем. Духтаро, дар поёни ҳамин видео ватсапма закрепит мекунам. Духтаро, дурои нависонед дар ватсапам. духтарои хушрӯ, мехоҳам дар болои як аввал коғаз нишонтиём фаҳмонамтона, барои ки дар болои материал шумо қа нафаҳмед, барои мейл наметова. Барои чиро гуфтаниям ки ина нигоҳ кунед духтаро. Даҳани аввал гардана ёве майда занен. Старатся кунед ки майда гардан, кушоди бад назанен. Китфтонам майдаҳак нест, ин ранги абая мебе, китфқа борикак бояд наёяд. Баъд таги каша инамиҷа 20 сантиметр мемонен. 20 сантиметр монда як хати рост мекашен. Баъд абхват грудитонам ёвен. Абхват грудирам чанд қай боша ина мисол. Абхват грудира мемонен. Айрости анами хате ки анамиҷа секунҷа кашидагиен ко 4 кунҷа тоист духтарако. Инам хе. Ина дарини ҳамира баъд полу кружочек мекашен. Камакак метонен даже хеле бубдурорен шу ба бо истар. Мана хелам пора кунен мешава. Ана и абхват грудитона ки ёфтен хата кашидагиен ко анамҷада. Баъд кушодак пораш кунен бирен. И ҳардуша ҳозиражда анам хе пора кардем. Барои вутичкарам ёфтан духтаро. Аввал болонгишна и болонгиша ки ҳардуша ам хе ки бриден. Ина ҳардуша ки мебренам хе. Уша хай набрам духтаро ба айрем хатотон мебрен. Анами пешака бояд шумо камакак анам хе секунҷа чоп када то мана хе када бояд буброен. Фақат болонгиша духтаро, болонгиша. Агар ки нахоҳен ки иҷара бубридан, метонен ини тарафи материала да и тараф монда бикашен. Ини хел да мақсад. Ина осон меша ки иҷара уже дани кисато мебрена, баҷа айтаги иси метонен ки тай каша бубрен бирен. Айҷа ки нера ду тақсим мекунен. Нера ду тақсим мекунена. Инам хе ду тақсим шид духтаро. Хайна китфотонам ам хе мебрен. баъд барои вутичкара ёфтан духтаро, агар хоҳед ки вутичка релефни мондан, любой хе вутичка агар хоҳед мондан, ина айрост ҳами инамиҷа ки кашидем ку ина секунҷа мемон. Айнамиҷа рости ҳами ё рости ҳами қати вутичкаи тай каша чен кунен, ё аи камакак болотар омада кушодира айну гисна ба айну гиснара биёвену болои ҳами қати кашен, айн боло миёна ёвен то куҷоай, то ҳамҷара ҳам хе биёен то миёна. Мисол як хати рост кашен аввал, бо ай миён поён буфроен, инҷа миёнай. Ва вақти духтанда духтаро омаден, дар намиҷа камакак манам хе ранги вутичка мешен, ба бо поён мерен. Ӯ вутичкае ки шумо просто бридему духтем, вай рол бозӣ намекунад. Вутичкаро бояд байнша бидрорен. Аи тарафам метонен ки мисол хоҳен агар бидрорен, нахоҳен не. Метонен хе ростак, бояд ростакам бидӯзенаш мешава. И хеле вутичка нахостем, вутичкаи тари, ай бари сина, ай тай каш, любой хел намуд вутичка монен. Баъде ки вутичкотона тайёр карден духтаро, вутичкора тайёр карден, анам хе болои ҳам монда, китфора медӯзен, вутичкотон духтагӣ, ай пуштам духтагӣ вутичкотон, сари гарданам медӯзен, китфора медӯзену, баъд планкара мечаспонену остинтона. Боз як бор дигар салом духтарои хушрӯ. Анакунун хеле ки гуфтум тарзи поракуниша дар материал мекунем. Камтар дараҷа мелкашӣ маълум ки набуд, барои ка ман аввал дар коғаз шумода нишон додам. Обши китфам 22 гирифтам, ин мешавад 44. Даҳани гардана 7 сантиметр мондан хе китфа поён кашидем.
пройма 18 сантиметр, чоркунҷа мекашӣ, дарунша гирдак. баъд аз ҳамин рости чоркунҷагӣ абхват грудӣ 30 сантиметр. ин вутичка релефни дорад духтаро. даҳани кирта 20 сантиметр, камакак секунҷа шакл мекашемша. секунҷа барое ки агар уҷа камтар полукруг биёя, дар вақти духтанда тасмаро часпондан камакак зиёдтӣ мемонад. Вутичка релефни дорад духтаро. Аввал пешака намебарем, аввал гардан мебарем духтаро. Гардана 7 сантиметр мебарем. Китфои кашидагитона мебаред, чиқир назанед гардана. Чиқа гардан майда бия бо хушрӯяд духтаро. Часпида меистаам тасма. Анакун даҳани киртара тоқа худша секунҷа камтар мебарам. Ҳамаш ки тайёр кишид духтаро, манохе баршам мебарем. баъд болои синара чен карда, ай нуги сина ба ин нуги сина чен карда, вутичкара мекашем духтаро. Ай кунҷи анами кунҷае ки чоркунҷае ки ман кашида будам, ай ҳамунҷа сар мешава. Ай нуги сина то ин нуги синара ай хитона чен кунед духтаро, чанде биёя. Ина мисол ай ман ҳамунҷа 11 сантиметр омад, анамихе полукруг кашидам. Кунҷи анами кунҷаке ки ман ҷои остина монда будам проймара. Миёна меёвем, ҷои миёнам хат мекашем. Гуфта будам дар коғаз нишон додам духтаро. Мана ҳамаш барои туғри биёя, ая лав ҳамаша чен карда 11 сантиметр мемонен, як хати рост мекашен. Ҳар душа якҷоя мебарем духтаро. Ҳарча якҷоя биридем, акун ҳар дамиёра бо мечаспонем. Ҳамин духтаро ҳамин духтани ҳамин ҳамагӣ мумкин 20 минут вақт гира. И ба ҳамун тасмачаҳои пеша 10 сантиметр гирифтам, 5 сантиметрӣ нарасид, барои ин қадр дута гирифтам. баъд байниша мечаспонам. Имина ҳамун дарзе ки дар байн мебиёяд, ҳавай дар мобайни гардан туғри мекунам. Аввал гардан мечаспонем. И вутичка чӣ надорад духтаро, горловина надора, аптачка надора. Сразу намхе вутичкаҳоро медузем аввал духтаро. Оверлок зада утюг мекунем аввал. Агар хоҳем ки тезтар бидузем, мисол утюг накардам, дар як ҷои иштагитон медузем то охира. Не ки камакак баъд вақте ки тайёр кишид утюг карданаш ҳамун ҷои дарзои мехостагитона ховонда наметонен. Ина духтаро вутичкаҳоро духтам. Ҳам ай пеша, ҳам ай пушта. Утюгшон мекунем. баъд пуштака монда китфора медузем. Духтарои хушрӯ, чӣ хеле ки ман гуфтам, дуюм курси онлайни дузандагии онлайнро ман аз 1 январ, бахшиш, аз 1 ноябр дуюм курса сар мекунем. Барои ин духтарои хоҳишманд бошанд, поёни ҳамин видеода ватсап ман закрепит мекунам, духтаро нависонен. Рақам қатъӣ неста духтаро, ҳарф қатъӣ менависонам. И закони ютуб ҳамхелай духтаро. Мана китфи дуюмшам часпондем. Мана китфора часпондем. мобайни шанахе меёбем духтаро, мобайни гардана. Китфора оверлок мезанем. баъд тарафи ҳамин дарза, тарафи спинка утюг мекунем. Ана чӣ хеле ки ман гуфтам духтаро, ай ман дарздор ки омад, барои ин қадр дарза ай мобайн монда, аввал як тарафша медузам.
ҳатман анаму дарзи китфай бояд тарафи спинка хов куна, тарафи спинка нигоҳ куна. На болора мекашен духтаро, на материали поёнша мекашен. Агар ки диден духтаро калтавдарозӣ мекуна, дублирин клеюши ҳама беҳтарина лав ба лави халат пеш ҳами тасмара часпондан ай тарафи дарун 1-4 сантиметра 3 сантиметр бурида клей кунен. Дублирин боша бо хубай. Флизелинам нағзаю бо дублирин мустаҳкама, хеле материала хушрӯ меқапа, ёзиданӣ намемона. Дуюм тарафша боша бо ай тарафи қафо бо ҳамихе ай гардан сар карда медузем. Чихеле ки гуфтум анаму дарзи ки китфай сини тарафи қафо нигоҳ куна бояд. эҳтиёт кунед ки паплинам се равно меёзаку бароқа эҳтиёт кунед ки кашида надузенаш. анхе духтаро озодона на кашида, на поён, на ай боло материалора намекашем духтаро. баъде ки духтем гирдо ба гирд аверлок мезанем, анами дарзи аверлок кардаги ба тарафи паплин гардонда строчка медавонем. бовар кунем ка духташ осонай. Остинам ҳамихе кушодак пора мекунем. Остинам любой хел манжет хоҳен манжет кунен, хоҳен манихе манжети секунҷа. Агар ки не резин часпонен, но стараться кунен остинаш хе кушодак партофта иста. Ма и духтана ҳамин тарзи духтана рости гап дар курс нишон додум духтарода, бо мана гирифта дар ютубам партофтам. И дарсе ки ман қатъи ва ё гузаштагим ҳаминай. Дар дарсҳои гузаштагимам дар ютуб партофтаистам духтаро. бисёри духтаро ёд гирифтанд, худоро шукр. Дар курс ман рости гап худам мефаҳмонам чӣ хел духтанд, чӣ кор кардан, бо ба саволҳо ҷавоб мегардонам. Ин духтаро барша аллакай духтаистанд. духтаро медузанд ки ҷӯш ки хатогӣ бия бо ма ба ва ё маслиҳат метиҳем. ҷа бо духтарое ҳастанд ки метавонанд якдигарда бо маслиҳат метиҳанд. ин духтарако тайёр шид, аку тарафи китфа камакак мебурему, остина мечаспонем. Остина манжетишонем хе секунҷаҳай. Камакак ҳами поёни остина секунҷа мебурему, остина ҷинҷак давонда дар ҳами манжет мечаспонам. як қатор ҷинҷак медавонем духтаро. мобайнша ҳатман ёвен. барои бидонем ки нуги ҳамун секунҷагӣ дар куҷо биёя. гирди дастона чен кунен. Агар ки хоҳем ки бо ай тарафи дарзаш ай тарафи дарз кнопка барои кнопкамонӣ ҷои кнопкамонӣ монен, камакак зиёдтарак гирен духтаро. Меша ки иша дар болоиш мода кнопка бизанен барои маҳкамкунӣ. танги баъда дастон чен накунед ки буровардану кашиданаш кам тақинтар мешавад. марҳамат духтаро, дар ватсапам баъд нависен ҳатман кадоме ки духтанро ёд гирифтан